аксари мардум дар баъзе мавридҳо метавонанд аз асбобҳои худкор истифода баранд, яъне ки худошон месозанд ва инам аз рӯи технологие ки муайян шудааст намебошад ва он ба ихроҷи ҳамин дуди ғализи ангишт ба дохили хона мешавад. Яъне ки бояд ҳамун дуди ғализе ки ҷудо мешавад ҳангоми сӯхтани ангишт бояд ба берун ба баландтар аз сатҳи хона бароварда шуда равад. вале дар ин ҳолатҳо намешавад. Чӣ тавре ки қайд кардам, дар баъзе мавридҳо ҳамун лахчаи сӯхташудае ки вай ҳамун вақт гази карбон ҷудо мекунад, дар сандалиҳо ҷой мекунанд ки бӯи дуди ғализ ба берун баромада намеравад, яъне дар дуруни хона мемонад. вақте ки дар сандалӣ истифода мебаранд, вай бисёртар бештар метавонад хатарро эҷод кунад.